салом алайкум, хуш омада ба канали Ройгон Авиа. Айни ҳол чӣ хеле ки дестено ма қурбонадӣ дар автовокзали Котельники қарор дорам. Бардори автобусҳоеро ки мебинед, автобусҳо ҳар ҳафта рӯзҳои сешанбе, ҷумъа автовокзали Котельники пересадка қатъӣ ҳастай то регар душанбе мешавад. Бардорро нархи чипта 11000 рубл. Ба нафароне ки барои багаж савол метен, як сумка 30-40 кило ки хитон бардошта бутонед мегирен. Баъд нафароне ки возвращение народи намегирен, пештаракҳо метонистен ки равен, айни ҳол проверкаҳо мешаванд, мезананд, бедокумент гаштагӣ бошед меброяд. Ба ҳамин хотир қатъитон сум гирен. Нафарои бедокумент ё ки шароит дошта бошед ба самолёт равед. Кӯдакҳои майда ай 2 сола поён хубтарш ба автобус равон накунед. Самолёта билет гирен, билетҳои самолётам ҳаст, метонед занг занем, муроҷиат кунед, билетҳои самолётам менависем. Ва нафароне ки ай 2 сола болоe бисёриҳо занг мезананд ки кӯдакҳо дар ягон скидка ҳаста, ба ҳадди имкон скидка мекунем, но автобусда фақат сидени хати билет менависанд. Ҳамада билет 11000 рубл. Регар душанбе Хуҷанд, нафароне ки Хуҷанд мехоҳед сафар кунед, 10000 билет. Касай Тоҷикистон ҳастай, занг мезанед, рақамҳои болои экрандо. Нафароне ки раҳотон дурай, имконияти мисол омадан надоред ба Котельники, метавонед занг занед, бронировать кунед ҷоҳотона, залоготона гузаронед бе ташвиш. Мебиёед, ҷоҳотон тайёра, мешинед ва сафар мекунед. ва нафароне ки бисёртар видео кардан, партофтан ки раъда мушкилиҳо мешавад, бале бародарон гуфта намона ки ин техника ҳай, балонаш мекафа, мотораш мезана, ягон сабабҳои техникиш мешавад. Ба ҳамин хотир шумо хубтараш ки бояд босабр бошед. Вақте ки сабр тоқат надоред ё ки ба автобус яъне шумо 4 сутка имконияти рафтан надоред, хубтараш ки самолёт қати равен, на моро ғам битен, на мо шуморо саргардон мекунем ва ягон каса маҷбур намекунем ки ба автобус бимбирем. Бародаро, билети самолёт ай 30 боло шидагиай, автобус барои ҳамон нафарое ҳастае ки дар ҳақиқат шароит надоранд. Метавонед озод муроҷиат кунед, биёед, хубтараш сафар мекунед. Фақат пересадка қатъ мешавад, бе ташвиш мебаранд, хуб дар душанбе Саховадан мерасонандтон. Пересадка ҳастай, автобусҳои прямой мешавад. ҳар видеои оянда дар прямой бошад, прямойша нишонтон метавон. Пересадка бошад, пересадка. Ва нафароне ки шароит доред, метавонед муроҷиат кунед, билетҳои самолётам менависем.